ҳамакнун маркази савдои фирдавсӣ нахустин бозии бурдноки худро роҳандозӣ намуд, ки дар он дилхоҳ мизоҷе ки бо маблағи 150 сомонӣ дилхоҳ молу маҳсулотро харидорӣ мекунад, соҳиби купон ва иштирокчӣ хоҳад шуд. ғолибонро ҳадияҳое ки дербоз орзуяшро доштанд интизор аст, ба монанди мошинаи ҷомашӯӣ, яхдони дутабақа, кондитсионер, телевизори андозаш 46 ва чангкашаки муди охир. шитобед, купонҳо ангушуморанд. давоми як моҳ ҳар қадаре ки шумо аз ин маркази савдо ба маблағи 150 сомонӣ харидорӣ мекунед, дар ҳар харидатон бо рақами махсус купон мегиред. ҳар қадаре рақам бештар шавад, имкони бурд низ зиёд мегардад. то ҳол ин хел набуд. ҳамагӣ ба маблағи 150 сомонӣ молу маҳсулоти дилхоҳатонро харид кунед ва ҳам соҳиби ҳадияи гаронарзиш шавед. дигар чӣ мехоҳед? туҳфаҳо инҷост. биед азизон, дар маркази савдои фирдавсӣ мо ба шумо маҳсулоти тару тоза ва арзонро пешкаш мекунем.